салому алайкум мухлисони ММА ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. терминатори тоҷик намояндаи тими Байонов Фаридун Одилов 27 январ дар турнири SCA 151 бо варзишгари бебохт Элмар Гасанов муҳориба хоҳад кард. айни ҳол Фаридун дар Москва барои муҳорибаи навбатиаш тамрин карда истодааст ва фикрашро дар бораи муҳорибааш баён кард. ба мухлисон гуфтанӣ ҳастам ки як муҳорибаи ҷолиб хоҳад шуд. дар кадом раунд гуфта наметонам, аммо ҳаракат мекунам ки дастрошна ин муҳорибаро ба анҷом диҳам. инчунин Фаридун ҳама мухлисонашро ба муҳорибааш даъват намуд. Приглашаю всех своих болельщиков. Биёен бародаро, дастгирӣ кунен. Бои зрелищ мешава, ҳаматонро иззат дорум. Туркистон ба пеш. умар Нурмагомедов дар инстаграми худ хабар дод ки аллакай веси даркориро кардааст ва инчунин навиштааст: ташаккури калон барои бародаронам барои кӯмак кардан ҳангоми вес кардан. бигзор нафаре шикоят мекунад ки вақт тез мегузарад, веси худро кам кунад ва дар давом мефаҳмад ки чӣ гуна вақт дер мегузарад. бояд гуфт ки имрӯз Умар дар турнири UFC Fight Night 217 дар Лас Вегас бо варзишгари брезилиягии Раони Барселос муҳориба дорад. ва мо силкаи прямои эфири муҳорибаро дар Telegram каналамон мемонем. силкааш дар комментария ҳаст. дар омада обуна шавед ва ин муҳорибаи ҷадидро тамошо кунед. 4 ҳафта мондани турнири UFC 284 ҳарифи варзишгари рус Зубайра Тухунов иваз шуд. наздикони варзишгар хабар доданд ки Йоэл Алварес ки бояд бо Зубайра вомехӯрданд, бо сабабҳои номаълум аз қатори ҷанговарони турнир гирифта шуд ва ба ҷои ӯ дар кадр Эливес Бреннер Оливейра гузошта шуд. Зубайра Тухунов дар UFC аз соли 2014 муҳориба мекунад ки то ин дам ӯ 8 муҳориба дар вазни нимсабуки дивизиони организатсия дошта 5 ғолибият, 2 бохт ва 1 нитиҷа дорад. октябри соли гузашта Зубайра аз сабаби вазни муайян накарданаш аз муҳориба бо Лукас Алмейд маҳрум шуд, ки пас аз он аз иваз кардани категорияи вазнаш хабар дод. муҳорибаи навбатии Зубайра дар вазни сабуки дивизиони UFC баргузор мегардад. Эливес Бреннер Оливейра аз ҷумлаи варзишгароне мебошад ки дар 2 муҳорибаи худ ки дар Мексика ва Бразилия барпо шуда буд, ҳарифони худро дастрошна мағлуб кард. варзишгари бразилиягӣ дар ҳисоби рекорди худ 13 ғолибият ва 3 бохт дорад. ёддост мешавем ки турнири UFC 284 11 феврал барпо мешавад ки главнаи бои шомро муҳорибаи қаҳрамонии Ислом Махачев зидди Александр Волкановский ташкил медиҳад. дӯстони азиз, ин буд видеои навбатии омоданамудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр, обуна шуданро фаромӯш накунед. барои дархост кардани ин либосҳо метавонед дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед. инчунин интернет магазини мо дар Telegram силкааш дар комментария ҳаст. дар омада беҳтарин либосҳоро дархост карда метавонед.